ҳамада салом, муҳаммад шариф ҳастам бо шумо ва имрӯз барномаи хабарӣ. Хеле ҳам мавзӯъҳои муҳим. Лекин пеш аз ин мехостум дар бораи оне гап занам, ки ҳама медонам мушкилии ютуба дар Федератсияи Русия чӣ гуна хуб тамошо карда наметонен. Шумо дар агар ин мушкилиҳо боша метонен телеграм канали ма дороен. Тавсия метем як чанд VPN-ҳоеро ки тавассути ӯ тамошо карда метонен. Ё ин ки дуюм вариант дар якум комментария ссилкаи тиктоки ма. Агар уҷа роҳ дошта бошен, уҷа осонтон боша, марҳамат метонен ки дороен, ма мавзӯъҳоро дар уҷа мепардозам. ҳама ссилкаҳо лозима дар якум комментария. ҳатман лайк монданро фаромӯш накунед дӯсто. Раҳмат, респект ба ҳам бародарое ки қадр мекунанд, лайк мемонанд барномаҳо барои шумо. яке аз беҳтарин амалҳое ки ҳар як шахси мусалмон метавонад анҷом бития, ин сафар ба хонаи Аллоҳ ай. ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. ва ҳар як шахсе ки орзу ва имконияти иҷро кардани ин амали нека доранд, муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтон зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат. боварӣ 500% дӯсто, Парвоз авиа муроҷиат кунед. хоб, мавзӯи гузашта сухан гуфтагӣ будем дар бораи ана ҳамин садама. шумо хеле ҳам хуб медонен, лекин дар уҷа мо гап задем мисолҳоеро ки ҳар гуна экспертҳо гуфтаистанд, чизҳое ки дақиқ набуд. Аллакай имрӯз суханҳои шахсҳои зиндамондара мо дорем ки уно чӣ меган. Пешакӣ мегум тон спойлерам шава. Тасдиқ мешава видеои якум ки корҳои шидагӣ тақрибан буд, имрӯз боша тасдиқ мешава. Чӣ гуна? Тамошо кунед мебинед. Авиалинияи Озарбойҷон парвозҳои худша манъ мекунад аз рӯзи 28 декабри ана ҳамин сол, яъне ки аз рӯзи баромади ҳамин видео, ба самтҳои Сочи, Волгоград, Уфа, Самара, Грозный, Минводай ва Махачкала. Акнун тасаввур кунед ва албатта фикр кардаистем барои чӣ? Сабаби ин чи ай? ҷолибиш дар ҳама ҷайда. Чӣ гуна ки шумо медонем муддати дароз шуд ки ҳамкорӣ кардаистем бо ширкати Осмони Соф. То имрӯза ягон мушкилӣ нашида ва нахоҳад шуд. Ин ширкат дорад билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи дастрас ва муҳимиш он аст ки агар ки аз номи канали ман муроҷиат кунед, бо скидка карда мешавад. ва агар ки муддати ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратитон ба анҷом расидагӣ бошад, ҳамчунин шумо метавонед ки бо ёрдами ин ширкат сарҳад бигзарен. Арзон, осон, ба хости Аллоҳ бехатар ва зудтар. ба хотири оне ки ба самолёт мегзаронанд. Осмони Соф, муроҷиат кунед. Время летит, самолет улетит. Озарбойҷон танқиди сахт кард ҳукумати Россияро барои пӯшонидани далелҳои ана ҳамин садамаи ҳавопаймои Embraer 190 аз рейси Азарбойҷон Airlines. гап дар бораи ҳамон ҳавопаймое рафтааст ки самти ҳаракати худша тағйир дод, ки дар натиҷа 38 нафар ҷон дод. аъзои комитети маҷлиси Озарбойҷон Расим Мусабеков мегӯяд ки самолёта задан. ба чӣ? бале бародаро, чизое ки пешакӣ тақрибан гуфтем. задан мега бо системаи ПВОи Россия дар осмони Грозный. бале, ба мисли видеои пешнагуфтагӣ дар вақти ҳуҷуми бесарнишино. Мусабеков Кремла гуногор мекунад барои пинҳон кардани далелҳо ва маълумоти аслии ин ҳодиса. Мусабеков мега ба ҷои бахшиш пирсидан, кӯмаки молӣ кардан ва ба ҷавобгарӣ кашидани шахсҳои гунаҳгор ӯ ҳаракат кардаистанд ки ҳамаро пӯшонанд, аз об хок бироянд. яъне ки ва бале ягон ҷои ҳайрон шиданаш нестай, як почеркай. ва агар тасаввур кунем ки тасодуф зада бошад, дар вақти ҳуҷуми бесарнишино тасодуф задан, даи тамоман гуноҳи хича ҳисоб намекунанд. дар ҳоле ки ҳаст ҳолатҳое ки қасдан мекунанд то ки дигарро гунаҳгор кунанд, ба мисли Крокусу дигарош. аида пеши ино як ҳичи. яъне Россияро гунаҳгор мекунанд дар оне ки мардума фикршона ба дигар тараф бурдаистиянд, версияҳои пешниҳод кардаистиянд ки тамоман ба асли воқеӣ дуруст намегира. ҳоло шумо мумкин бигӯед кадом версияҳоро, ҳоло дар ин бора Путинам ҳичи гап нагуфтаем, эра пропаганда мегӯянд бародаро. ҳамин версияҳое ки бо паррандаҳои мусофир вохӯрдагиянд, ки бировард ҳамин версияҳоро хиёл мекунед шумо? бале, новостиҳои Россия. савол дар инҷа ки новостиҳои Россия дар асоси чӣ чунин хулоса бироварданд? ира мегӯянд пропаганда. Закаши кияй? бале, худи правительство. дар бораи пропаганда чӣ гуна кор мекунад ва чӣ гуна ташкил мешава, мавзӯе ки телевизор тамошо кардан зарар дора гуфтагиам, дар ана ҳамин бораҳо гап задагиам дар веб каналаи масъалаҳо. касе агар боша дар веб канал аллакай фикурсен, касе набоша ссилкаи веб канал дар якум комментария. яъне ки ин гуна дурӯғӣ ба чӣ хотир гуфта мешавад ки уно умед надоштанд ки ягон кас зинда мемонад ва версияҳое ки
балони газ дар дохили самолёт таркида боша ё ин ки рӯпарӯ шуда бо паррандаҳои мусофир аз байн мераванд баъди маълумоти шахсое ки зинда монданд. яъне ки ин шахсҳо мегӯянд ки садои таркиш ё ин ки зарба аз беруни самолёт шунавида мешид, на ин ки аз дохил. гуфта мешавад ки дар осмони райони Наурузки Чечня ҳавопайморо задагӣ буданд, лекин бале ин масъаларо ҳеҷ кас гап намезанаву тамошо мекунем як чанд пораҳои новостиҳои российскира чӣ мегӯянд. серьёзно бардоро мо вақте ки ҳамин тахминан фикрҳоро гуфтанда каме хилд бовар намекунем чӣ хел ба паррандаҳои мусофир вохӯрдан, паррандаҳои мусофир самолёти чапа кардан. лекин тамошо кунем ки официальни новости я бор чӣ мегӯянд. С трагедией в казахстанском Актау. Там этим утром при посадке потерпел крушение пассажирский самолет азербайджанских авиалиний. Он летел из Баку в Грозный, но позже изменил курс по предварительным данным из-за столкновения со стаей птиц. ва як чиз дига ҷолиб дар ин вақт рух метавад ки хеле ҳам дардноку аламовару асабикунанда мешавад нисбат ба ҷабрдидаҳо ҳаракати Рамзан Кадиров, яъне ки як ҷиянша Ҳамзат Кадирова, секретари Совбеза медал шаб мекунад барои чӣ? Задани ҳама нишонҳо. ҳоло мумкин шумо фикр кунед ки хай чӣ дар як ҷо мисол маргу мурда мешавад, дар як ҷои дига медал часпонияй. лекин гап дар иҷае ки барои кадом корҳош, барои задани кадом нишонҳо ида медал метаҳанд? Барои нишонҳое ки ана ҳамон рӯзи ҳодисаи афтидани самолёт шидагӣ буд. Парламенти Озарбойҷон гуфт ки мумкинай робитаи Россия ва Озарбойҷон бад шавад, агар ки гунаҳгоро ба ҷавобгарӣ кашида нашаванд. Акнун дар ин ҷа ҳолат хеле ҳам бадай фикр мекунӣ аз як тараф, лекин аз дуюм тарафаш бадтар аз якум тараф шай. Чӣ ба ки агар ки робиташон бад шиданша нахоҳад Россия, пас бояд як каса гунаҳгор кунад. Лекин одамои аслиро оё гунаҳгор мекунанд? Фикр намекунам. яъне ки вероятности хеле ҳам камай. Мумкине бале одамои аслиро гунаҳгор кунанд, хай барои робита қад нашидан. Худо накунад ки бо ягон муҳоҷири дигарро дар инҷа дастдор кунанд. Айдан Рагимли, стюардесси ана ҳамин ҳавопаймо, гап мезанад дар бораи ду зарбае ки самолёт хӯрдагиай дар вақти парвозаш. инҳо на танҳо зарбаҳое буданд ки ӯ ҳис карданд, аз дуюм зарба дасташ захмӣ мешавад ва дар бораи осколкаҳо гап мезанад. ҳамчунин версияи пропагандисторо ки гӯё балони газ кафидагӣ буд дар дохили самолёт ира рад мекунад. бале ман фикр мекунам ки ҳангоми ин версияро сохтан фикр намекарданд ки дар уҷа зинда мемонад. хай чӣ хел фикр мекунӣ самолёт афтидааст? мехостанд ки самолёта биафтонанд дар баҳр. барои чӣ хотир мумкин аст бисёриё надонанд, лекин дар баҳр афтидан сахттар аз зарбаш аз баландии калон баафтагар. барои ҳамин хотир фурудгоҳҳо қабул намекунанд, аз ин тараф ба ин тараф рӯӣ мекунанд то ин ки биғалта. агар ҷолиб боша лайкҳоро мебинем, бо ин масъаладам гап мезанем ки чӣ гуна шидагиае. ҳамчунин як бортпроводники дигари ҳамин ҳавопаймо мегӯяд дар бораи захмҳои хӯрдааш дар вақти зарба ба самолёт. ин шахс Зулфугар Асадов гап мезанад дар бораи ана ҳамун ҳаракатҳои нобарошон ки мехостанд дар Грозный нишинанд. мувофиқи гуфтаҳои ин шахсам зарба буд ки зарба расонида шидагӣ буд ба самолёт на аз дохили ӯ, балки аз берун. ва ин корҳоро мо мебинем бардоро, изҳо, ина изҳо аз ҳамин ҷамъ дида мешавад, наворҳои кадрҳое ки аз дохили ҳавопаймо гирифтагианд. ва ҳамчунин баъди афтидан мо дар берунам дидем. ва муҳимиш оне ҳастай қайд кардан дар корае ки чунин маълумотро танҳо одами зиндамондагӣ мегӯяд. зарба ҳис кардагиам ба самолёт ҳангоми сеюм ҳаракати нобарошон барои нишастан дар фурудгоҳи Грозный. ин шахс ҳам таркиши балони газа гӯё ки дар дохили самолёт рад мекунад ва албатта мега агар дар дохили самолёт чунин таркиш мешид мекафон самолёта. хай бале. ва чӣ гуна ки шумо медонед, на танҳо балони газ, ягон чизое ки ба мисли дизадарану чизо боша, ин хел чизоро намемонанд ку, чунки газ дорад. а тасаввур кун ки кие балони газ мерава дар дигар кишвар заправка мекунад, хонашон мебарад, штобе ки хиробпазанд. ва чӣ гуна ӯ балони газ дар дохил метарка ки сурохиҳо аз берун мешавад. дига ягон чизам дар кор нестае ки ҳамин сурохиҳое ки дар танаи самолёт ҳастанд, сурохие ки аз берунай ё ин ки аз дурунай маълумае ку. як бор бинед ки ҳамун металли самолёт дар он қад шидагиае. ин дар ҳолати зарба аз берун мешавад чунин кор. бинед дар экран.
дӯстон фикр ҳақиқататонро дар комментария бинависен, лайк монданро фаромӯш накунен. рӯз хеле ҳам кам монда барои ҷамъбасти розыгириши 250 000 рубла. дӯсто хотиррасон мекунем ки 250 000 рублда ҳар гуна призҳо ки шоҷоизаш зиёрати хонаи Аллоҳ мешава. И бародаро ягон хе қимор, ягон хе конкурс нест, да билет намегирен. Танҳо и бозӣ мегзара байни обуначиҳои вип каналҳои мо ки ссилкаи вип каналҳо дар якум комментария закрепи чидагиай. Барои иштирок кардан ва биридани ин призҳо шумо бояд шарт шамае ки дар ҳамаи вип каналҳо обуна бошед. Тамом. шоҷоизаш зиёрати хонаи Аллоҳае ки вобаста кардагии мо ба ин кор ширкати Парвоз Авиара. Ин бародар ҳама расходҳоро ба гарда гирифта одама гусоил мекуна, яъне ки вомехираша худаш ҳам дар амуҷа. И бародар ба ҳамин кору заниматсия мекуна. аз дигар боқимондаи пулҳора ҳар гуна таври бозиҳо қатъӣ. барои мисол мо прямой эфир доштем ки савол медодем, як саволи оддӣ масъала одам ғолиб мешава, ё ин ки дигарош будан дар байни видео значок буд, значок ҳам ёфта каси якум соҳиби 5000 рубл мешид. ҳамин хел ҳар гуна бозиҳо буда ва хеле ҳам кам мондагия бародаро ҳамин моҳ давом мекуна. Тамом. баъди соли нав ҷамъбаст мешава дигар. тамом. пеш аз соли нав ҳаракат кунен. касе ки мехоҳад иштирок кунад, марҳамат иштирок кунен. дар умум иштирок карданам нахоҳен, просто метавонен ки тамошо кунен видеоҳои вип каналҳоро. мисол метавонем ба алоҳидагӣ дар кадом канале ки мехоҳен пайваст шавен, обуна шавен, тамошо кунен. ман як порчаи видеоҳои вип каналҳоро мемонамтон. бидуроен метавонед тамошо кунен барномаҳоро дар кадом канале ки мехоҳен. лекин агар бихоҳен ки маҳз дар розыгриш иштирок кунен, шарт ҳамиае ки бояд дар ду канал бошен. Тамом. ин ҳамқа шарт дорад. яъне ки дар рафти қисмҳои тамошо кардани барнома ягона чизе ки шумо фаҳмиден баробари ақидаи талпа нарафтан. лекин дар ҷа кори ҷолиби дигар мисол мегирем. инози мо ҳами гап ҳаққаи худ задестем, тами гапа гӯш кардаисти одами атрофит, бародартай, бачаи холатай, бачаи амактай, дигараш. Ту нисбат ба амо фикр дорӣ ки ма шарт нестае ки ва ёро гӯш кунам чизе ки амо биган правилное ҳамхе кунам. бачаи холаи там тамошо дорам видеоро ва ӯам нисбати там ҳамин фикра кардааст ки шарт нестае ки суханоитро гӯш кунам. ҳар датон ҳамин барномаро тамошо дорем. получается ки на ту бояд гапи ӯро бовар кунӣ, на ӯ бояд гапи туро бовар кунад. бале парадокс метавад не ки бале каме мозгшканда шида, не ки не бародаро. нигоҳ кунед. як примери зур астай ва ҳамчунин саломтиҷиам дора закрити канал ки дора ин гуна видеоҳо. номи ин шахсро қариб ҳама медонад. Андрей Чикатило. аз ҳама даҳшатноктарин маньяки асри 20. 53 куштор. бераҳмӣ ва золимӣ нисбати шахсони қурбоншуда. одамхӯр ва таҷовузгар. ба ҳолати равонии ин шахс чӣ таъсир карда буд ки ба чунин амалҳои ваҳшиёна ва ҳайвонӣ даст задааст? ссилкаҳо дар комментария закрепи чидагиай. ҳамчунин дар рӯи экрани шумо ссилкаи ду видеои нави охир баромадагиай ва касе ки мехоҳад блогер шава дар инҷа боша ссилкаи курс барои шахсое ки завқи блогерӣ доранд лекин маълумот надоранд. курси пурра аз оғозкунанда то ба дараҷаи профессионалӣ. лайк монданро фаромӯш накунед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.